ассалому алайкум азизи, саломату хонобод сафар бошед. Дар ҳамун сарҳади байни чӣ мегӯянд, оли ҳамун ҷое ки мардака ёрдам кардам ку мисол шофёра. Баъд омадем гузаштем мисли ки бо як чиз дига шуд. Байни асру шомай, тасаввур мекунед? Байни асру шомай. Автобусу калона кардагиан, оли яке барои гузаштан варақ чандта варақҳоро бояд пур кунанд. Анкета чӣ мегӯянд? Не анкета не, номҳои ҳоҷиёро бояд вай кунанд. Як варақи калон додани хел ҳамаям гурӯҳро бояд нависӣ. Ному, фамилия, отчествошон қадӣ, рақамҳои чӣ мегӯянд, серияи паспортшон қадӣ. Бо варақҳои майдача додан, мисол оилавӣ омадагиянд, зану шавҳар ёки падар духтар, модар духтар, ҳамин хел менависанд дар ҳамунҷа оилавӣ. Баъд ҳамунҷа як бародари чеченӣ омада ҳамунҷа пеши бародарои ӯзбеку тоҷикоро писдистай. Мега бародаро мега ёрдам кунед, ёрдам дар кора, ёрдами шумо дар кора. Баъд и бародари тоҷик чӣ қадр тоҷикои ҳушёранд ку дар кори хайру садақа. Даидака рафтан чӣ гапа? Брат, что случилось? Ман дар онҷа дастам китобчаи дуоҳо, дуои байни асру шома хондестам. Брат мега, мама гашт нигоҳ кардам, гуфтам: брат, что случилось? Баъд гашт гуфт ки мо да переводчик дар кора, мы нуждаемся переводчикам. Что желательно, что русия бояд бидона. Гуфт переводчик гуфт русия арабиро бидона. Гуфт модар гуфт бо арабиро дона, русия надона. Гуфт модар ёрӣ расонда наметавонад. Баъд и бачаҳои гурӯҳи мо ҳамин қориҳо ҳам хеле шух буданд. Баъд шофёрам шух. Шофёр гуфт ки маълимамон русия медониста бошад. Гуфт қори гарда гуфт ман як ҷо медонам русия медонам, ман медонам ки арабиро медона. Оббари гап мезанӣ ки русиша ман намедонам, надидам руси тарҷима карда бошад. Ама китобча хондистам, гапошон фаҳмидистам. Ама камтар дуртар истода гап дистем, худа бура ма гап дистем. Бо тарафи ман нигоҳ кард шофёр бо тарафи ман хандиста. Хеле кайса тарафи ман. Бо шофёр ки шумо зурен. Ба гаштан гуфтам маълима. Ба гуфтам ки ҳа ҳамин шумо забони русия медонед? Гуфтан тарафи ман. Гуфтам чӣ ба? Оно бародар гуфт переводчик дар кора. Гуфтам бародара гапшо фаҳмидам. Шумо гуфтам русия намедонед? Гуфтам қориёи муҳтарам, гуфтам арабиро медонед, русия намедонед? Не, мо русия намедонем. Гаштан гуфтам ки чӣ қадр ман дар СССР калон шудагӣ ман русия надонам. Гуфтам албатта ки русия медонам. Медонам гуфтам бо гап мезанам. Медонам маъное ки мефаҳмам гап зада наметавонам. Хо, набошам ман и бародара ёрдам кунам дар кора. И бародар кофтиста переводчике ки русия арабиро дона. Рафтам ба ин бародара бигем ки хе хоҳар аста. Бо гуфтам агар хоҳар қабул кунад баъзе мисли ишони изела барем ки не занака чи переводчики ши буга намерам перевод намекунам албатта. Агар гӯяд ки ҳо хоҳар биёя мо муҳтоҷ ҳастем лозим аст мерам. Баъди шофёр рафт да ӯ бародари чечен гуфт, бародари чечен баъд гуфт омадам салом кардем. Ба гуфт какая чест, гуфт чӣ хел гуфт обрӯ, гуфт чӣ хел гуфт иззати гуфт мусалмон аст ки хоҳар нигоҳ кунед чӣ гуфт хоҳари мусалмон. гуфт ин иззати мо мусалмонҳост ки тоҷик гуфт мусулманка гуфт тоҷик гуфт ғайри забони модарӣ бо дигар забонҳоро медониста. Ира гуфт ман ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. Гуфт ира гуфт ман то зиндаам гуфт одамо мисол меорам. Гуфта мо гуфт тоҷикоро гуфт бара ҳамин қадар гуфт мо эҳтироми сахт мекунем. Гуфт чечен самҷамед чӣ гуфт сахт мекунем ки шумо пеши ҳамун мусалмон шудагиен. Бо и гуфт илова мешавад ки бо шумо занҳои басавод будаста ки зане ки чанд забона медониста. баъд фаҳмонушона ки варақ дар ин хел ҳама группатонро менависен, ному вайшона серияи паспортоншон қати чӣ хеле ки ҳаст дар паспортотон ба англиси عربی در کار نیستم. گفتم با انگلیسی خیلی هست می‌نویسین. انی ورقه مایداش رفتم کسی که اویلوی اومده گفتم می‌نویسین. خب و بچه چچن گفت که ما ترجمه گفت و دیر کدستن اومده است. گفت ما اتوبوس ما پیش اتوبوس ما دکومنتمو تیار کردیم. دکومنتش ما تیارش باید که رویم. هست اتوبوس دیگه پیش اتوبوس ما ایستادیم. اتوبوس ما از قفای ایستادیم. ایستادیم بودن. لیکن ما علاقه تیار بودیم. ما باید میگذاشتیم. لیکن وای که تیار نیست و وای که چی میگن های که نکردن نرفتن اتوبوس ما خونه نداریم درمان. برای میاره داشت که ما باید یوردم میکردیم ورقاشون پر میکردن. بعد ورقاشون پر کردم بو گشته اومدن بچه چچنی بو از من مینداری کرد. بو مینداری کرد که شما گفت چی گفتن необычный گفت مسلمانка گفت молодец گفت دستش قدی خیلی کرد طرف من молодец گفت умничка گفت طرف من گفت да хранит вас الله گفت خداوند شما رو گفت حفظ کنه حمایت کنه. گفت که شما گفت هم روسی را گفت دانستین هم عربی را گفت مشکلی ما چه حل شد. گفت минут гуфт ҳал шуд. гуфт фаҳмидӣ минут нагузашта. дар минут ман фаҳмам шуд. дар минут пукам дар минут автобусҳоро вай кардам. автобусҳоро гузаштем.
боли давом дора қиссаи ман. Автобусро гаштем, бо давоҷа бо ма дар коришну переводчик. Ядармашон.